дуруди худованд бар шумо бинандагони гиромӣ. ҳозир ман барои шумо аз ҳама муҳимтарин барои одамое ки дар деҳот зиндагӣ мекунанд, чорвои майда доранд, ман барои шумо яке аз чизҳои беҳтарина тавсия метавонам ки анами бародари мо ҳамин чиза баровардагиен рақамоша мемонем. барои тамоми намуди алафа задан дига хита зур наметиҳем, бародарро файрод мекунӣ, дар ҳамун районои худту дар магазиноту уже дастсафка мекунанд, ҳамаша қонун қоидааш қатӣ мебаранд, алафа мемонӣ, нишон метӣ, мегира алафа майдаи чат ки мекунад, мегирад мемонад, мегирӣ фақат ҳамин қеки дар пеш чорво мемонӣ, чорво задан мегирад. то ҳатто гандума майда мекунад барои одамое ки мақсад мирғ доранд, индук доранд, ҳамин хеле чизоро ки доранд, барои ҳамёрам беҳад чизи хубай. ин аппаратҳои ҳамин бародари мо дар тамоми ҳамин ноҳияҳои минтақаи Душанбе, Турсунзода, Регарш, Ҳисор, Ленский район, Душанбе, Ваҳдат, ноҳияҳои тобе марказ ҳамаш дар ҳаста дастсафка кардагият. ҳатто дар вилояти Хатлон дар ҳама ҷош ҳаста. ин бародари мо ҳам чизош дастсафка кардагият. метавонед ки ина нигоҳ кунед, ина тарзи кор карданаш, ина нигоҳ кунед. дидед чӣ хел зур кор мекунад, чӣ хел алафа мезанад, ина нигоҳ кунед. бародари мо чӣ хел меҳнат кардагият. ҳамин ҷоҳо да ҳаста. метавонед ки дар ҳамин номераи бародар ина номерош мебирояд, дар тамос бироед. беҳад бародари хубай, ба нархи дастрас мегирад. бо айнои мо гап занед, иншаалло ки ёрдамтон мекунад. бародар мефаҳмидагият. любой намуди алафа мезанад, чӣ размере бигем мезанад, майда мекунам, аппаратош мегира метиятон. мана ҳамшаро бине, мана алафи кӯҳия мезанад. алафи кӯҳия мана нигоҳ кунед. маккая бине чӣ хел мезана, мана заданша бине мана. Ana Miguel Paul que cara me parta. Vamos. тамоша кунед, бо мана маккая задеисте. маккая бине худиш зард буромоса даден. ордша бине зардина буромоса даден. мана хе задам мегирам барода. Mana bo abo bintan. Mana mesti ordu bilan. Kemezana mana. Yana ke mayda partofta megiri zadam megiran. Baroy go'sfam, baroy gov. Boda kamtar alaf problema baroy hava kam partofta dem. Baroy reklama. Alaf nez moda shahar da istodem. Alaf nesta. Kamtar problema. Mana vi ganduma bildim, ganduma nemce merezi polni. İşte. Beni bana çıkıyor mayda kadaki mana. Polni rozami mayda kadaki. Bu xudoto mebini çıkıyor razmerdan monda zadan megiri. Apa beni bana çıkıyor mayda kadaki mana. Didi mana. Namxi mayda karam yapardı. Ana bo abo bintan. Ana mesti ordu bilan. Ana ki nigоҳ кунед, ana makkaya meparte. Ana ke makkaya merezi. Barodara mana in jarma vaysha mekina, orda mekina. Ayna menish jarma mekina aka. Xo'p, mana ish alafi kalontarsha mekina, kalonsha kamtar. این منمی برای گوسفند مایده میکنه. خب من اینجا زرجت میکنه گیر. خب من این برای جرمش نموندم. اینمی جرمه انا میخواد ادوات میشه. خب دیمگی اما
خب منش برای ارد انا میخوای ارد میزنه بعد سیم دمو اینمی برای گوبا الا کلانتر میزنه شپرگی پیپرگی وای میزنه غوزا پای میزنه کلانتر شون خب اینمی مایداش بینه اینمی مایداش برای گوسفندای بدندان اینمی مایده ها کرا میزنه انا میخوای مایده وای میکنه انا میخوای الشکنیش هم خیلی میشن اینمی اردش برادر انا دیدیم اینا من دست کتی نزدیم این خودش داد اگه انا میخوای اینمی گرونوش منه